Assalomu alaykum do'stlar aziz. Yana ya video партовдан. Короче, омонсо общежит дромадай. Ҳам бисёр казинаи мекадай, бачаҳо ҳамун стройкада кор мекадай. Ҳамёро ҳамаша проверка када, берун баровардай, бачаҳоро строй кадай, яхелашо задай. Баъд ҳамин бачаҳо берунда омонсо дром медуроя, проверка мекунад сумкаҳошо. Ҳамун чиз дора ҳам сумкаашда, кистаашда ҳамаша сумоша гирифтай. Мега ҳамун 30,000 20,000 буд, мега гирифтай, мега ҳам хеле кардай, мега инай бинед чӣ хеле тит-пит када партовдагӣ. Сумка пумка либосаша ҳамаша тит кадай. Вообще фаҳмида намешава ё чӣ кор кардесан? Нацизан чишай. Короче, беқонун вообще азоб ғам доди саидааму мардумда. Барои ҳамин эҳтиёт шавед.